25ҷу июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти урметани ноҳияи айнӣ қасри паҳлавонони суғдӣ ва майдончаи бозии футболро ифтитоҳ намудан иншооти нави соҳаи варзишӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди соҳаи варзиш дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори сивю панҷсолагии истиқлолияти давлатӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд бунёд шудааст минбаъд наврасону ҷавонони деҳоти урметан метавонанд дар ин ҷо ба машқу тамрин машғул шуда маҳорату малакаи варзишии худро такмил диҳанд дар бинои нав сохтаи қасри паҳлавонони суғди барои ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шудан аз ҷумла гӯштини миллӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст толори варзишии болопӯшида барои гузаронидани мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ мувофиқ аст президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароитҳои фароҳам гардида таъкид намуданд ки ҷавонону наврасон бо истифода аз чунин имкониятҳо метавонанд ҳамчун варзишгарони касбӣ омода шаванд ва дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ ширкат варзида шарафи тоҷикистони соҳибистиқлолро баланд бардоранд дар шафати толори варзишии болопӯшида ҳамчунин майдончаи варзишӣ бо дарози шаст ва паҳнои си метр сохта шудааст бо шинонидани ниҳоли дарахтони ороишӣ ва соя афган саҳн ва атрофи толори варзишии болопӯшида ба як мавзеи ободу зебо табдил ёфтааст сохта ба истифода додани толор ва майдончаи варзишӣ дар ин деҳоти дурдасти мамлакат шаҳодати он аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш таваҷҷӯҳи хосса доранд дар замони соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди ноҳияи айнӣ шастусе майдонча ва б5 толори варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст бунёди майдонча ва толорҳои варзишӣ ва ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба тамрин имкон фароҳам овардааст ки танҳо дар соли 2у0зб2у варзишгарони ноҳияи айнӣ бо иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои варзишӣ сазовори даҳ медали тилло шд меаи н ва б6 медали биринҷӣ гардиданд дар ин бора сомонаи президенттиҷи иттилоъ медиҳад